ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. аллакай шаби 24 июл турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир сеюм рақами рейтинги UFC дар вазни 61 кг Кори Сенхаген зидди чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг Тиҷет Диллашов меҷангад. ҳозир боша прогнози ҷангварҳоро оиди ин муҳориба пешкаши шумо мекунем. сеюм рақами рейтинги вазни сабуки UFC Бениел Дариуш. Диллашов танаффуси калон дошт. барои ҳамин ба назари ман дар ин муҳориба Сенхаген ғолиб мешавад. 12 рақами рейтинги вазни сабуки UFC Диего Феррера. ман мухлиси калони Диллашовам. пешгӯӣ кардан душвор аст ки 2 соли танаффус чӣ гуна ба ӯ таъсир мекунад, аммо ман боварӣ ба он дорам ки ӯ ҳоло ҳам яке аз беҳтарин ҷангварҳои вазни худ аст ва ман ба ғалабаи ӯ боварӣ дорам. 10 рақами рейтинги вазни миёнаи UFC Эдмен Шахбазян. Сенхаген фавран ғолиб мешавад. ҷангвари вазни ним вазнини UFC Девин Кларк. Диллашов. ба назари ман ӯ ҳоло ҳам беҳтарин ҷангвари вазни 61 кг аст. ҷангвари вазни ним сабуки UFC Коди Стаман. ман фикр мекунам ки Сенхаген пирӯз мешавад. ба назари ман ӯ аз ҳама ҷангвари бадвоҳимаи вазни 61 кг аст. баъди мағлубият ӯ сахт тағйир ёфт ва рости гап ба назари ман ягон кас аз топ 5 ӯро зада наметонад. дӯстон, ба фикри худи шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб мешавад? метавонед фикротонро нависен ва баъди муҳориба мебинем ки ҷавоби кӣ дуруст баромад. имрӯз васоити ахбори омма хабар доданд ки ташкилоти UFC ният доранд ки муҳорибаи чемпиони вазни сабуки UFC Чарльз Оливера ва якум рақами рейтинг Дастин Порьеро моҳи декабр ташкил кунанд. ҳозирашда UFC ин муҳорибаро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо эҳтимоли калон аст ки ин муҳориба моҳи декабр баргузор мегардад. ва дӯстон, аллакай чемпион Чарльз Оливера оиди рақиби ояндааш Дастин Порье фикроша баён кард. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ман ба қувваи зарбаи худ боварӣ дорам, аммо ман фикр мекунам ки Дастин Порьеро маҷбур карда метавонам ки таслим шавад. аввал ман дар стойка ба ӯ зарари калон мерасонам ва баъд маҷбур мекунам ки таслим шавад. ин муҳориба не, ин ҷанг мешавад. ин қувваозмоӣ хеле хуб мешавад. Дастин сазовори эҳтироми калон аст. ӯ зарбаҳои вазнин ва ҷуҷитсои хуб дорад. барои ҳамин ин ҷанги бениҳоят хуб мешавад ва ман ба ғалабаи худ боварӣ дорам, гуфтааст Оливера. дӯстон, акнун маълум шуд ки UFC кадом муҳорибаҳои калонро дар вазни сабук ташкил кардан мехоҳанд. Чарльз Оливера зидди Дастин Порье, Бениел Дариуш зидди Ислам Махачев ва Майкл Чендлер зидди Ҷастин Гейҷе. дӯстон, кадоме аз ин се муҳорибаро шумо бисёртар дидан мехоҳед? дар комментария фикротонро нависед.